рӯзи 10 сентябри соли 2022 Павел Чернов, як шаҳрванди 38 солаи Русия, ҳангоми парвоз дар параплан дар дараи Харангони Тоҷикистон ба ҳалокат расидааст. Аз фоҷиа ба қисми навбатдории Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, кормандони дивизияи 201 Русия мустақар дар Тоҷикистон Максим Шукшин хабар додааст. Бино ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда, дастаи 7 нафараи наҷотдиҳандагон соати 11:25 ба ҷои ҳодиса сафар карда, соати 12:45 ҷасади Черновро пайдо карда ва ба мақомоти дахлдор супурданд. Маълум шудааст, ки ҳангоми парвоз Чернов мувозинатро аз даст додаву дигар натавонистааст парапланро идора кунад. Вақте ба замин бархӯрдааст, ҷароҳатҳои вазнин бардоштаву дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба пайвандону наздикон ва дӯстони Павел Чернов изҳори ҳамдардӣ кардааст. Гуфта мешавад, ки Павел Чернов зодаи шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия буда, миёни байкерҳои ин шаҳр бо номи Паша Мотозов шӯҳрат доштааст.